даври озмуни вилоятии омӯзгори соли Тоҷикистон ва мураббии соли Тоҷикистон ҷамбаст гардид. ҷамбасти озмун дар мактаб барои хонандагони болояқати шаҳри Хуҷанд доир карда шуд. дар он намояндагон аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Хуҷанд, раёсати маорифи вилоят, иттифоқи касабаи кормандони маориф иштирок доштанд. сардори раёсати маорифи вилояти Суғд Осим Каримзода ба иштирокчиёни озмунҳои омӯзгор ва мураббии соли Тоҷикистон бурдбориҳоро таманно кард. гуфта шуд ки омӯзгорони вилоят дар озмуни мазкур фаъолона иштирок дорад. давоми солҳои охир намояндагони вилоятамон дар озмунҳои касбии ҷумҳурии омӯзгори соли Тоҷикистон, мураббии соли Тоҷикистон ба дастовардҳои назаррас ноил мешаванд. яъне маорифҷони вилоят дар ин озмунҳои бонуфуз пайраҳаи хосаи худро пайдо намуданд ва солҳои зиёд аст ки туфайли роҳпаймоӣ ба ин пайраҳа ба натиҷаҳои дилхоҳ сазовор мегардад. ин нуктаро бо он мақсад таъкид карданиам ки раёсати маориф кулли маорифҷони вилоят аз шумо муҳтарам иштирокдорони озмуни имрӯза умедҳои зиёд дорад. зеро дастовардҳо ва таҷрибаи бою омӯхтании солҳои пешин омӯзгорону мураббиёни соҳиб номи вилоят ҳар яки шуморо дар сатҳи ҷумҳурӣ барои соҳиб шудан ба натиҷаҳои баланд раҳнамоӣ менамояд. яъне шуморо зарур аст ки барои идома ёфтани анъанаи неки маорифҷони вилоят дар мавриди пешсафӣ дар ин чорабинии бонуфузи сатҳи ҷумҳуриявӣ беж аз пеш сай намоед. даври аввали озмун дар тамоми минтақаҳои вилояти Суғд байни омӯзгорону мураббиён гузаронида шуд. ба даври ниҳоии озмун 3 нафарӣ яъне 6 нафар иштирокчиёни озмуни омӯзгори сол ва ҳам мураббии солро хат гирифтанд. имрӯз санаи 2 декабр дар даври ҷамъбастӣ онҳо байни ҳам рақобат карданд. من افتخار از آن دارم که امروز در چنین آزمونی با نفوذ اهل دیار اشتراک کرده ایستادم. بار اول در همین آزمونی جمهوری اشتراک ایستاده ایستادم. امید از آن دارم که جایهای نمایان را اشغال میکنم. من از این آزمون برای خود یک جهان گویم، یک جهان تصوراتی بلند گرفته ایستادم که برای من هیجان آور است. و البته من خوشبخت هستم که من مربی هستم و کسبم را به نهایت دوست می‌دارم. از این کسب خود می‌بالم و می‌فخرم. کوشش می‌کنم که تا جان در بدن دارم بهر گلگشکوفی تاجیکستان، بهر تربیت نسل نورز سهم خود را گذارم. озмуни мазкур аз рӯи 5 шарт гузаронида шуд. мизи мудаввар, саволу ҷавоби сиёсӣ, баромадан аз ҳолатҳои педагогӣ шартҳои асосии он буд. иштирокчиён дар назди аъзои ҳакамон худро муаррифӣ намуданд. таҷрибаи корӣ, маҳорати суханварии онҳо тариқи видеоролик намоиш дода шуд. ман ҳамчун омӯзгори ҷавон бо собиқаи кории 7 сола дорам. бори аввал аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии омӯзгори сол ширкат варзида истодам ки аз 11 нафар ҳамагӣ 3 нафар боқӣ монда ҳастем. имрӯз даври охирини озмун аст. ман аз ин озмун хеле чизҳои бисёро ёд гирифтам. тарзи навиштани дастурҳои методӣ ва тарзи усулу воситаҳои дарсгузарии метод усулҳоро омӯхтам. якумин ро дар озмуни мураббии сол иштирок намуда имрӯз ки даври вилояти озмуни мураббии сол гузаронида мешавад ба ҳар як иштирокчӣ муваффақиятҳо мехоҳам ва мехоҳам ки дар даври вилояти озмуни мураббии сол ғолиб гардида ҳамчун касба ҳамкасбонам дар сатҳи ҷумҳурӣ пешсафиро аз даст надода пайрави онҳо бошам. ҳадафи асосии озмуни мазкур дарёфт ва ошкор намудани омӯзгорони ҷавони боистеъдод, эҷодкору навовар ва ҳавасмандгардонии онҳо мебошад. омӯзгори сол дар вилояти Суғд ва мураббии сол имрӯз дар шаҳри Хуҷанд муайян хоҳад шуд. гузориши Ганҷина Олимова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.